дар асоси нақшачорабиниҳои дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав ва ноҳияи синои шаҳри душанбе дар боғи фарҳангӣ фароғати ба номи хаёми пойтахт намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзии ноҳияи шаҳри нав баргузор гардид. дар намоишфурӯш маҳсулоти кишоварзӣ бо нархҳои нисбат ба бозор арзон пешниҳоди сокинону меҳмонони пойтахт гардонида шуд. сокинони шаҳри душанбе алалхусус ноҳияи сино ба ин боғ омада маҳсулотҳоро аз намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзони ноҳияи шаҳри нав бо нархҳои дастрас харидорӣ карданд. имрӯз мардуми заҳматкаши ноҳияи шаҳри нав дар боғи фарҳангии фароғати умари хаёми ноҳияи синои шаҳри душанбе маҳсулотҳои зеинро пешниҳод карданд. аз он ҷумла картошка, пиёз, помидор, бодринг, меваҷот, шафтолу, себ, тухм, гӯшт ва ғайра чизҳо ки ҳама бо нархҳои арзон, нархҳои дастрас. фарз кардем картошка 3 килош 10 сомонӣ, помидор, бодринг 2 сомонӣ, шафтолу 6 сомонӣ, тухм як ячейкаш 24 сомонӣ ва ғайра чизҳо барои халқи шаҳри душанбе пешниҳод намуданд. хотиррасон мешавем ки шурӯъ аз 1 июл то 3 сентябри соли равон дар боғҳои фарҳангӣ фароғатии пойтахти мамлакат шаҳри душанбе шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва барномаҳои фарҳангию фароғатӣ баргузор менамоянд. бояд гуфт ки ин иқдом бо мақсади таъмини сокинони пойтахт бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ва бо нархи нисбатан арзон ва фароҳам овардани фароғату истироҳати онҳо роҳандозӣ шуда метавонад барои пешгирӣ аз ба таври сунъӣ боло бурдани арзиши маҳсулот дар бозорҳои шаҳри душанбе мусоидат кунад. дар қисмати дигари боғи хаёми пойтахт намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва чорабинии зебои фарҳангӣ баргузор гардид. пеш аз оғози чорабинии фарҳангӣ ҳозирин аз дастовардҳои сокинони ин ноҳияи аграрии кишвар дидан намуданд. ҳунармандони чирадаси ин ноҳия дар як гӯшаи боғ намунаи ҳунарҳои худро намоиш доданд. боиси зикр аст ки дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ ва тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи шаҳри нав низ рушд намуда имрӯзҳо занону бонувони ноҳия бо ҳунару маҳорати дузандагию пазандагӣ шинохта мешаванд. дар намоиш сокинони ноҳияи шаҳри нав тамоми намуди маҳсулоти ҳунарҳои мардумиро сар аз гулдӯзиву чакандӯзӣ то ба таомҳои миллӣ, дуретгариву сабадбофӣ ва ғайраро пешниҳоди ҳозирин гардониданд. сипас аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳияи шаҳри нав баҳри болидахотири сокинону меҳмонони пойтахт барномаи рангини фарҳангӣ доир карда шуд. зимни ифтитоҳи чорабинӣ масъулин суханронӣ намуда ташкили чунин чорабиниву барномаҳои фарҳангиро иқдоми муҳим маънидод карданд. ба таъкиди нотиқон маҳз дар ин гуна чорабиниҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ имкон пайдо мекунанд ки дастовардҳои худро ба намоиш гузоранд ва ҳунару маҳорати худро муаррифӣ кунанд. баъд аз суханрониҳо барномаи фарҳангӣ аҳли санъату ҳунари ноҳияи шаҳри нав пешниҳоди сокинону меҳмонони пойтахт гардонида шуд. барномаи ҳунарӣ аз дастагули шеъру таронаҳои дилнишин иборат буд ва фароғату истироҳатро барои ҳозирин фароҳам сохт.